салом алейкум, бо шумо ҳастам ҳуқуқшинос Ширин Иброн ва саволҳои зиёд ба ман дода шуд оиди ЗАГС, яъне ки аз ақди никоҳи қонунӣ гузаштан бо шаҳрванди Русия. ва ман ҳаминро ба шумо гуфтаниам ки бисёр саволҳо дода будед, як видео ҳам дорам дар ҳамин каналам, метавонед бинед ва боз ба саволҳои шумо чунин ҷавоб медиҳам ки аз тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон ба ман саволҳо зиёд шуданд. баъзе ҷавононе ки аз Тоҷикистонанд дар Русия, шаҳрванди Русия ҳастанд, мегӯянд ки арӯзшавандаи мо дар Тоҷикистон аст, айни ҳол мо чӣ хел кунем ки тӯй барпо кунем, оила барпо кунем. ба саволҳои шумо чунин ҷавоб доданам: вақте ки дар Русия зиндагонӣ доред, шаҳрванди Русия ҳастед, дар қайди доимӣ ҳастед, шумо ба идораи ЗАГС ҳамон ҷои зист муроҷиат кунед, справка маълумотнома гиред ки шумо оиладор нестед ва равед ба Тоҷикистон, ба ҳамон арӯзшавандаи худ аз ақди никоҳи қонунӣ гузаред ва дар асоси ҳамон свидетельство о браке, яъне ақди никоҳи қонунӣ, хати ЗАГС, ҳамон арӯзшавандаро гирифта бемалол омада дар Русия оила барпо кунед, зиндагонӣ кунед. хоҳед дар Тоҷикистон тӯй мекунед, хоҳед дар Русия тӯй мекунед, ин кори шахсии шумо аст. ва боз баъзе шаҳрвандони Тоҷикистон, яъне домодшавандаҳо зиёд савол доданд ки онҳо пеш аз ҳамин коронавирус тӯй барпо кардани буданд, яъне ки бо шаҳрванди Русия, яъне арӯзшаванда шаҳрванди Русия аст ва онҳо рафтанд ба Тоҷикистон, дигар омадан натавонистанд ва айни ҳол сарҳадҳо маҳкам ҳастанд, чӣ кор карданро намедонанд. Саволҳои бешумор доданд. ба саволҳои шумо чунин ҷавоб доданам: агар арӯзшавандаи шумо дар Русия аст, шаҳрванди Русия аст, яъне ки он кас низ метавонад ки ба идораи ЗАГСи худашон муроҷиат карда справка гирад, маълумотнома гирад ки вай умуман ЗАГС кардагӣ нест, ба ягон кас тӯй шудагӣ нест. чунин маълумотномаро гирифта бо яъне маслиҳати падару модарон якдигар ба Тоҷикистон меравад. дар он ҷо рафта бо домодшаванда, дар ҷои зисти домодшаванда ариза меспоранд дар идораи ЗАГС, аз ақди никоҳи қонунӣ мегузаранд ва хати ЗАГСро, яъне ҳамон свидетельство о браке мегиранд ва бемалол яъне омада дар Русия зиндагонӣ мекунанд. агар хоҳед дар Тоҷикистон тӯй мешавед, тӯй кунед, мехоҳед дар Русия тӯй кардан, тӯй мекунед, фарқ надорад. муҳим бояд ки аз ақди никоҳи қонунӣ гузаред, яъне ЗАГС дошта бошед, хати ЗАГС дар даст бошед. вай дар кадом давлате ки ЗАГС мекунед фарқ надорад. муҳим шаҳодатномаи анами ЗАГС дар дасти шумо бошад. бемалол баъд метавонед ки аз сарҳадҳо гузаред, яъне шумо зану шавҳари қонунӣ ҳисоб мехӯред, бемалол аз сарҳадҳо гузашта ба куҷое хоҳед рафтан мегиред. ғайри ин саволҳо бошад, марҳамат дар поёни видео дар комментария нависед. ба саволҳои шумо ман тезтар дар ҳамин поёни видео дар комментарияҳо ҷавоб медиҳам ва хоҳиш мекунам ҳамин видеоро мебинед. ҳамаи шумо яъне тоҷик ҳастед, ба забони тоҷикӣ сода фаҳмондам. метавонед ки ҳамин видеоро падилитса кунед, фиристонед, то ки ҳамватанони мо зиёд ба чунин проблемаҳо дучоранд. ба ман зиёд зангҳои телефонӣ шуд аз тамоми гӯшаву канори Русия ва Тоҷикистон. хоҳиш мекунам ки лайк гузоред, класс монед, видео паҳн шавад, ҳамватанони мо бинанду оилаҳо хушбахт шаванд. ва барои ҳамин нафароне хоҳед ки видеои ман автоматически ба шумо равад, марҳамат, яъне аъзо шавед, обуна шавед, падилитса кунед, ба дигарон видеоҳои ман раванд. дар амони худованд бошед.